ваҳ, ин рӯз чӣ хел ҳавои зурае. Ман давно хеле ҳаво нагузида будам. Вай. Ай, ки боша? Шумо киене? Вау, оча, ба фикр маньякай. Ман метарсам ҳайё. Гӯшки пирхари ҳаром. Ту ҳеч во кардан наметунӣ. Фаҳмидӣ, ман туро уже дидум. Бля! Я пирхари ҳаромӣ наметавона асроёни маро ҷазир кунад. Ай, бо ҳами ту? Ту чӣ ба маро пешум омадасӣ? Бимон ҳалол бигардем, ҳамин шавида? Иона тавбара? Якум рӯз намедонам чӣ кор кунам. Якум рӯз дар ҳамин душанбе омадам. Ҳамин бегаи гаштесам. Ҳамин ғам метиҳанд дар хуҷанди хали мара ғам намедоданд. Дар иҷа ҳаромиҳои пирхар бисёр будай. Ай, бо ҳами аромӣ. Алло, ман тура вообще-то дидес ҳамаи пирхари ҳаромӣ тура чӣ мефорай? Ман маймун, ту ғамм натеқа. Это зарбат кади мемони ҳалол баринам имрӯз?